салом дӯстон, Роналдо боз аз худ дарак дод. Ин футболбози 38 сола дар чунин синну сол ҳам сатҳи баланди футболро нишон дода барои ғалабаи дастаи худ талош карда муваффақ мешавад. Шаби гузашта дастаи Роналдо Ал-Наср дар рақобати чемпионати Арабистони Саудӣ бар зидди Ал-Аҳлӣ бозӣ кард. Ин рақобат ба худ диққати зиёд ҷалб кард. Ситораҳои хеле зиёди футболи Аврупо дар як майдон ҷамъ шуда буданд. Дар Ал-Аҳлӣ Алан Сент-Максимен, Риад Марез ва Роберто Фирмино дар хатти ҳуҷум бозӣ мекунанд. Франк Кесси ҳам айни ҳол дар ин даста аст. Дар Ал-Наср бошад Роналдо, Мане, Брозович ва Талиска диққатро ба худ кашида буданд. Хеле аҷиб буд ки кадоме аз ин футболбозон муваффақ мешавад ва кадом даста барои ғалаба омода аст. Аз натиҷаи ин бозӣ ва дигар хабарҳои муҳими як шабонарӯзи охир аз видеои мо маълумот пайдо карда метавонед. Лайки қиматбои худро гузоред ва то охир видеоро тамошо кунед. Дӯстон, даври якуми Евроҷомҳо ба охир расид, аммо бозиҳои топ 5 чемпионатҳо дар ҷӯшу хуруш аст. Боруссия Дормундро бозии мушкил бо Волфсбург интизор аст. Ювентус ба меҳмонӣ Сассуоло меравад, а дар бозии марказии даври Ла Лига Атлетико қувваи худро бо Реал месанҷад. Дар дербии мадридӣ кӣ ғолиб мебарояд? Тамошои рақобатҳоро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x бозам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Мунтахаби футболи Олмон сармураббии навро расман эълон кард. Тавре интизор мерафт ин Юлиан Нагельсман шуд. Юрген Клоп аз ин вазифа даст кашид. Ӯ номзади асосӣ барои ин вазифа ба ҳисоб мерафт, вале Клоп пешниҳодҳои Бундестимро қабул накарда қайд сохт ки бо дилу ҷон дар Ливерпул аст. Қаҳрамонони чандкаратаи ҷаҳон пас аз он ки Ханс Дитер Фликро аз вазифа озод карданд, дар ҷустуҷӯи мутахассиси нав қарор доштанд. Ҳарчанд номзади асосӣ барои ин вазифа аз кор дар Олмон даст кашида бошад ҳам, Юлиан Нагельсман ҳам яке аз фаворитон ба ҳисоб мерафт. Ӯ чанд вақт бекор буд. Маоши ӯро тибқи шартнома Бавария медод. Нагельсман хонаи чархдори калон харида ба истиллоҳи ёнбош мезад. Вале ин вақт акнун тамом шуд. Кор оғоз мешавад ва Нагельсман бо он бояд омода бошад. Бавария дар назди иттиҳоди футболи Олмон ду шарт гузошт. Агар онҳо иҷро шаванд, мюнхениҳо Нагельсманро ҷавоб медоданд. Шарти якум ин баргузор кардани бозии рафиқона ки ҳанӯз дар замони Флик он гапзанон шуда буд. Шарти дуввум он буд ки меинбаъд иттиҳоди футболи Олмон маоши Нагельсманро бояд пурра пардохт кунад. Шарти пардохт кардани маоши пурраи Нагельсман ҳалли худро ёфтааст, вале дар мавриди бозии рафиқона ягон гапу хабар нест. Нагельсман пас аз таъин шуданаш чунин гуфт: "Ман мехоҳам кулли дастаро зери як мақсад ҷамъ кунам. Евро 2024 барои мо мусобиқаи бузург хоҳад буд ки онро дар сатҳи баланд мегузаронем." Тибқи маълумотҳои охир, Ҷесси Лингард айни замон дар кишвари Арабистони Саудӣ қарор дорад. Хотиррасон мекунам ки футболбози англис айни замон бекор аст. Ӯ яке аз футболбозоне аст ки бе даста мондааст. На танҳо Азару Дехея ва дигарон, балки Лингард ҳам ба ягон даста гузашта натавонист. Дар Арабистон бозингари мазкур дар дастаи Ал-Иттифоқ гӯё машқ карда истодааст. Сармураббии даста ки Стивен Ҷерард аст, ин бозингарро хуш пазируфтааст. Чун Лингард агенти озод аст, ҳақ дорад ки ба ин даста гузарад ва Ал-Иттифоқ ҳам ҳақ дорад ки ин бозингарро ба сафи худ ҷалб намояд. Муҳим нест ки равзанаи трансферӣ дар Арабистони Саудӣ ҳам ба анҷом расидааст. Агар ҳардуи ҷониб ба як қарори муайян омада тавонанд, пас Лингард метавонад карьерашро дар чемпионати Арабистони Саудӣ идома диҳад. Солҳои охир макони беҳтарин барои Лингард дастаи Вестхэм буд. Ӯ дар ин тим ба ҳайси иҷора бозӣ карда рақобати беҳтарин нишон медод. мавсими гузаштаро ин бозингар дар Ноттингем Форест паси сар кард, вале мавсим барои ӯ бебарор буд. Руни пеш аз омадани Тенхаг ишора кард ки Лингард, Санчо, Мактомини ва Решфорд бояд лидерони нави Манчестер Юнайтед шаванд. Дар асл бошад танҳо Решфорд ба чунин нафар табдил ёфт. Акнун Ҷерард ва Ал-Иттифоқ ояндаи Лингардро дар Арабистони Саудӣ муайян хоҳанд кард. با توجه همه اون نفرانی که با آمریکا سفر کردن میخواهند شما راههای مهاجرت کردن رو میجوید ولی نمیدونید چطور آسان و زود به مقصد رسید. پیشنهاد ما با شما اشتراک در لاتاری گرین کارت میباشد. این امکانیت رو برایتون گرین کارت اکسپرت فراهم میارد و شما میتونید در 5 دقیقه خود رو نامنویس کنید. با صفحه اینستاگرام و تلگرام زیرین در آمده خواهش و احتیاجات خود رو نویسید و متخصصانی با تجربه در خدمت شما خواهند شد. گرین کارت اکسپرت، فرصتی برد فرا رسید.
Родригои бразилӣ метавонад аз Реал Мадрид рафта дар Англия карьераи худро идома бидиҳад. Мерсиядиҳо мехоҳанд Родригоро дар мавқеи Салоҳ истифода баранд. Муҳаммад тобистони соли ҷорӣ нарафт, вале ӯ ба тар кардани даста хеле наздик омада буд. Танҳо то моҳи январ кулли мухлисони Ливерпул метавонанд ором бошанд, чунки дар ин моҳ боз фасли нави трансферӣ оғоз мешавад. Таваҷҷӯҳи асосӣ ба Салоҳ аз Арабистон аст. Алитиёд пулу молро барои ин футболбоз дареғ намедорад. Арабҳо ба футболбози мисрӣ дар 2 сол 180 миллион евро маош медиҳанд. Гуфта мешавад, ки Алитиёд ҳатто омодааст, ки ин маблағро то 200 миллион баланд кунанд. Аз нигоҳи аввал Салоҳ он бозингаре наменамояд, ки дар чунин форма тавонад дастаи Ливерпулро монда ба Арабистон барои кор кардани пулу мол равад. Аммо Алитиёд ба ин масъала бисёр ҷиддӣ таваҷҷӯҳ дорад. Бо назар дошт, ки ҳамаи ин гуфтаҳо Салоҳ метавонад моҳи январ тарки Ливерпул намояд. Дар Ливерпул бар он андеша ҳастанд, ки Родриго метавонад мавқеи бозингари мисриро пур кунад ва дар сатҳи ӯ бозӣ намояд. Родриго айни замон танҳо 22 сол дорад. Ӯ имконият дорад, ки солҳои дароз ба Ливерпул кӯмакрасон бошад. Бозии Ал-Аҳлӣ ва Ал-Наср сергол сурат гирифт ва яке аз рақобатҳои ҷолибтарини шаби гузашта дар олами футбол буд. Аввалин шуда дар ин рақобат Роналдо аз худ дарак дод. Пас аз бозӣ бо Персеполис ин бозингарро каме танқид ҳам мекарданд, ки гӯё дар он рақобат худро хуб нишон дода натавонист. Дар бозӣ бо Ал-Аҳлӣ Криштиану Алаке дар дақиқаи 4-уми рақобат ба задани гол мушарраф шуд. Ӯ пас додаи Садио Манеро бо гол анҷом дод. Талиска бошад ҳисобро 2-0 намуд, аммо ҳанӯз дар нимаи якум Фрэнк Кесси бо голи худ ҷавоб гардонд ва ба Ал-Наср наздик шуд. Талиска бошад ба рақибон имконияти баробар кардани ҳисобро душвор кард. Ӯ бо голи дуввуми худ дар дақиқаи 6-уми замшуда ба нимаи аввал гол зада ҳисобро 3-1 кард. Оғози нимаи дуввум бештар ба нафъи Ал-Аҳлӣ буд. Риад Марез боз Ал-Аҳлиро ба Ал-Наср наздик кард. ҳисоби 3-2 ба Криштиану писанд набуд. ӯ мехост бартарии Ал-Наср бештар бошад. ҳамлагари 38-солаи португалӣ бо усули зебо рақибро фиреб дода бо пои чап зарбаи дақиқтарин зад. ҳисоб пас аз голи Роналдо 4-2 шуд. Албиракан аз ҳайати Ал-Аҳлӣ боз гол заду фарқияти голҳо танҳо 1-ро ташкил медод. Ҳамин тавр бозӣ бо натиҷаи 4-3 ба нафъи дастаи Роналдо ба охир расид. Ал-Наср дар 7 бозӣ пайопай ғалаба дорад ва аз лидери чемпионат Алитиёд танҳо 3 хол кам дорад. Криштиану пас аз бозӣ ишора кард: хурсанд аз онам, ки 2 голи ман барои ғалабаи даста кӯмак карданд. Роналдо айни замон 9 гол ва 4 ассист дар 6 бозии чемпионати Арабистони Саудӣ дошта беҳтарин нишонзани чемпионат мебошад. ба ҳамин тамом, бори дарам, ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.